ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 16 апрели соли 2023 ва пешкаши шумо 12 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад ду хонага бо таъмири хуб бо нархи ҳамагӣ 225 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар якум советскии шаҳри Душанбе 27 сотиқ замин хона дар ноҳияи Варзоб. Инчунин дӯстони гиромӣ, квартираи фурӯшӣ бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 110 000 сомонӣ. хонаи рақами 6 мебошад. ҳатман видеоро то охира тамошо кунед. ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи 290 000 сомонӣ, 15 сотиқ замин бо нархи 15 000 сомонӣ ва инчунин хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб дар имрӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонае ки ба шумо махкул мешавад аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама даркор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, бо нархи ҳамагӣ 225 000 сомонӣ ва иваз ҳам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. аз болош бо соҳиби хона то 100 000 сомона мемонанд. дӯстони азиз, марҳамат, фурсати хуб мебошад дӯстони гиромӣ, ҳам барои хона харидан, ҳам барои хонатона иваз кардан. ҳамагӣ 5 километр то шаҳри Душанбе мебошад. раҳгирош 3 сомонияй ва тақрибан 15 минут раҳ то Душанбе мебошад. 5 километр. ҳуҷҷатош 100% аст. ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ дар чойхона. об ва барқ ҳама вақта канализатсияи шаҳрӣ, мегӯяд соҳиби хона. ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, лекин соҳиби хона мегӯяд ки дар 2024 сол Фирдавсӣ 2 мешавад. марҳамат дӯстони азиз, даромада зиндагӣ мекунед ва бо 2 ё ин ки 3 хонага дар шаҳри Душанбе иваз мешавад. болоиш то 100 000 сомона нақд метиҳад соҳиби ҳамин хона. марҳамат, фурсати хуб. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва боз хотиррасонтон мекунем ки рақамҳое ки охирашон 8041 мебошанд WhatsApp дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ аст. лави раҳи Калонда, хулоса маркази шаҳр мебошад. доми навастройка 10 ошонага. хонаи фурӯшӣ дар 5-ум ошонааш ҷойгир аст. нархаш 255 000 сомонӣ мебошад. боз гап мезанем, соҳиби хона мегӯяд. марҳамат дӯстони азиз, хулоса маркази шаҳри Кӯлобда ҷойгир аст. хона дар ҳуҷҷатош 59/3 метри квадратӣ аст, лекин мо каме маблағ дода будем, 63 метри квадратӣ кардем шо, мегӯяд соҳиби хона, яъне хона 63 метри квадратӣ духонага ба сехонага табдил додагианд. марҳамат дӯстони гиромӣ. рақамҳои соҳиби хона бошад дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 54-52 мебошанд WhatsApp доранд. дӯстони гиромӣ, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо каме ускоришон кардем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро бе ягон хел ускорина ба пуррагӣ тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамашонро роҳӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, пеши мойкаи ПМС, пеши коммерческий институт, наздики якум советский шаҳри Душанбе. 80 метри квадратӣ мебошад. 7-ум ошона. соҳибаш мегӯяд ки дома 6 моҳ пас месупоранд. 2 хонага ҳаст, лекин 3 хонага ҳам карда метавонем, чунки масоҳаташ калон мебошад. дом 16 ё ин ки 18 ошонага аз ёди соҳиби хона баромадагӣ. нархаш 380 000 сомонӣ мебошад. боз гап мезанем, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, хотиррасон мекунем, дар рӯи экран шумо суратҳои лоиҳаи биноя дидистед. худи бино айни замон оли ба пуррагӣ тайёр нест, сохтмонаш рафта истодааст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб 23 километр. дӯстони азиз, баъди кохи Малика 27 сотиқ замин мебошад. заминаш бениҳоят калон аст.
ва нархаш 300 000 сомонӣ боз савдо мешавад. мошинам қабул мекунем, мегӯяд соҳиби хона. 27 сотиқ замин ва якта времянка дорад. 23 километри ноҳияи Варзоб. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. як хонагара духонага кардагиан қариби бозори нав мебошад. бозори нави Ҳисор, доми 5, якум ошона. хона таъмир дорад, таъмири миёна. ҷои ором, обу барқ ягон мушкиле надорад. эҳтиётӣ барои ягон рӯз об набудан бочкаи калонам дорад. падвал ҳам низ дорад, лекин таъмир кардагӣ нестем падвалша. рӯб барои садики нав. срочна фурӯхта мешавад бо нархи $21000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. барои харидори аниқ арзонтарам мешавад. ҳоҷатхона, ҳамомуш алоҳида, кухниш, балкон баровардагӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона бошад дар рӯи экран. рақамҳои Россияшон ватсап доранд. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, метавонед дар ватсапшон муроҷиат кунед. рӯб барои садики нави Ҳисор қарор дорад. хонаи фурӯшӣ бо ремонт бо нархи ҳамаga 110 000 сомонӣ. бо диққат гӯш кунед. хона ҷойгир аст дар шаҳри Исфара, посёлкаи Нурафшон. нархаш 110 000 сомонӣ мебошад. як хонага мутаассифона соҳиби хона маслиҳати хонаро намедонанд. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ва гараж ҳам низ дорад. хона дар якум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. нархи хона ҳамаки 110 000 сомонӣ мебошад ва чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. ва тамошобинони гиромӣ, сёмкае ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо узкорид карда дар навор мондем. агар хоҳед видеоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино якҷойгир аст, пеши бозори Фаровонда. ду дар хона дорад. веранд, падвал, ванна, ҳоҷатхона, газхона ҳамаш ҳаст. барқ ҳамавақта. хона қариб 3 сотиқ замин мебошад ва нархаш 290 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. алиш ҳам мешавад бо ягон квартира дар шаҳри Душанбе. тарафҳои Саховат, Гипразем, Мардон, Правсоюз, 65 миёнги 63 микрорайон. агар аз ҳамин минтақаҳо шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат ба рақамҳои соҳиби хона вариантотона пешниҳод кунед. рақамҳои Россияшон ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. участкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дағара, деҳоти Лолазор. участка 15 сотиқ мебошад. об, барқ, мактаби нав ва беморхона ҳамаш 100 метр дуртарай. хулас документ ҳамаш созай, мегӯяд соҳиби хона, соҳиби аниқтараш участка. нархаш бошад ҳамагӣ 15 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Болошаҳр 2, баъди пости 9 километри шаҳри Душанбе мебошад. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 веранд ва 2 падвал дорад. дӯстони азиз, нархаш бошад 300 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки евромонтаж дорад, даруну берун шкатур дорад, пола ҳам дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи даҳум баса. 7 сотиқ замин, 4 дар хона, коридор кардагӣ, баня, ҳоҷатхона дару нужда, боз 2 дар хонаи аднаскадни дигарам дорад. ишам баня, ҳоҷатхона, дару нужда ҳамаш ҳаст, таъмир дорад. об ва барқ ҳаст. ҳуҷҷатош сатфоиз, гирди хона маҳкам, бо дарвоза, берунда хона да кухни, кладовка, аловхона дорад. нархаш бошад $98 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. гирди хона
ба камераҳои сабткунанда плюс домофон, ҳамаш ҳамин чизо ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, шаҳраки Наврӯз, 6 сотиқ замин, 4 дар хона, коробка, яъне бетаъмир ҳастанд. Документош 100%, айпушти мошинбозор ҷойгир аст, говмолбозор пеши хонадай ва нархи хона бошад 200 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳардушон имо ва ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия дар Ливенский район ҷойгир аст. Документош ҳамаш 100% мебошад. фурӯхта мешавад барои прописка, гражданини РФ бо нархи арзон. нарх бо маслиҳат мебошад. ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, ватсап доранд, нархашро маслиҳат кунед. Орловская област, Ливенский район мебошад. 50 сотиқ замин аст. заминош бениҳоят калон, 2 дар хона ва 1 калидор дорад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки ба шумо ваъда додагӣ будем, навори хонаҳои фурӯшӣ фақат аз шаҳри Душанбе пешниҳоди шумо кардем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед дӯстони азиз. дар он ҷо 12 та хона фақат аз шаҳри Душанбе. вариантҳои хуб бисёр ҳастанд. марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед дӯстони азиз. аз ҳама минтақаҳои беҳтарини шаҳри Душанбе дар он ҷо хонаҳо ҳастанд. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.